Имрӯз проблемаҳои асосӣ ин норасидани кадр дар забони англисӣ дар мактаб интернатҳо, умуман барои кӯдакони нобино аст. Мо китобҳои омӯзиши забони англисиро бо хати брайлӣ пешниҳоди мактаб интернатҳо кардем. Мошин дар зиндагии ман бисёр роли асосиро бозӣ мекунад. Дӯстони ман маро интизор мешаванд, то кай ман аз кор биёям ва мо ҳамакаса ба ягон ҷо вақти худро хуш гузарондан равем. Аз хурдӣ модарам ҳама вақт дар бари ман, қуввати ман ва дӯсти наздики ман. Зиндагӣ ҳеҷ вақт осон нест. Вақте мо ба хати сафед мебиёем, як хати сиёҳ мебиёяд. Мо вақти хати сиёҳро мегузарем, мо ба қувваттар мешавем. С девушкой познакомился, я приехал с Олимпиады. Друзья пригласили на футбол, на «Динамо». Она там тоже занимается плаванием. Ну, заговорили, пообщались, с этого началось. Когда человек сам себе говорит: «Вот у меня ничего не получается, вот я инвалид», то ничего не получится. Человек сам себя должен настраивать на лучшее. Если он не будет себя поддерживать, ничего не получится. Омӯзиши забони англисӣ барои нобиноён бояд ҳамун нафари худи сустбин ё нобино бошад, ки ҳамун хати брайлро донад ва умуман методикаи омӯзиш барои кӯдакони нобиноро бояд бифаҳмад. Ифтихор аз он мекунам, ки ман шогирд тайёр мекунам. Результат сразу очень хороший был. Такой результат люди добиваются за 3 года. А я добился за 8 месяцев. Мечта есть взять паралимпийскую золотую медаль. Зиндагӣ албатта мушкил аст, лекин мушкилии он ба мо дарс аст. Мо аз мушкилӣ меомӯзем ва зиндагиро беҳтар месозем. Ҳар яки мо тавоно.